Ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама хаса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар молбозор ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ дар Пайшанбе бозор. Хушу тамошо кунед наворат то ахира дастгиритона фаромӯш накунед. Дастгири шумо пешравӣ кор ман, наворҳои мо баҳри шумоанд. Лайкотона бизанед. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунед бародарони азиз. Морам ҳамин бозорро навор кардану баҳри мухлисо подписчиконам ки нархи навои гов-мол бохабар шаванд. Ҳоз мо шурӯъ менем навора анами шведе дар поёна ҳоз анами шурӯъ менем навора. Подписчикони азиз, ҳатман дастгира фаромӯш накунед. Лайкотона бизанед, фикра худотон дар комментария бинависед. Иншоалло ки навора шурӯъ мекунем. Ҳамин шведам шведи фасони оригинал молай. И якта зоидаги боша? Якта зоидаги 35,000 сомон муомила дорад. Мол беҳтарина беҳтарин боша. Беҳад моли ғавси чоркунҷақ шуд. Таву чизе ки аёнас оҷат ба баёнес бародарони азиз, худаш мол мега ки чӣ хели мола. Одами молшинос мешиносад. Ғавси мола тамошо кунед чӣ хели моли ғавс. 35,000 сомон муомила дорад. Беҳтарин мол. Якта зоидаги. Ҷинчага фасонак барои мол кардан ҳамеша, барои боқидан ҳамеша. Чапо гуфтира? 13,000 сомон мега муомила дора бозор. 11,600 сомда надода. Камтар муомилаш мода бародарони азиз. Хушу тамошо кунед. Нархи навои молам худороси баъди камтар нарх медорафтаги. Не ки моли нарх мо ҳам бозорда кам ҳам мегем, хато намекунед. Моли хуб кам бозорда. Подписчикони азиз, анами молам 12,000 сомон савдо шуд. Ин мол 12,000 сомон ҳозир дар пешам савдо шуд. Мо тарафда пулша ҳисоб кардем. 12,000 сомон савдо шуд. Подписчикони азиз, анами мол 10,750 сомон савдо шуд барои киштан. Мол майдачайне ки сирб фарбея. Зур фарбея ба дараҷалиш барои киштан. Инҷа бародарои барои маърака кардан маърака доранд. То сиҷаистан шозим ягон чи муомила биданд мумкин савдо шавад. Моли нағзане фарбе зур фарбея. Подписчикони азиз, анами моле ки гуфтем 10,750 сомон харидорӣ кард бародар, 11,000 сомон фурӯхт, 250 сомон болои фурӯхт барои маърака гуфтам, барои киштан амир. Фақат фарбея. Подписчикони азиз, ина ду сар ғанаҷинчаи майда барои сари замин, барои хона бони кардан 95 мега, 9,000 мега, 82-83 кардан надодаш дар якҷоягӣ. Тамошои молои экономиши майда барои сари замин бисёр хубанда ёрӯз. Хеле моло хадавойтарамуз барои сари замин, барои адир хубанд. 82-83 кардестан шуд. ҳарчӣ як размера мегемда. Подписчикони азиз, ана ғанаҷинчаи алачара мебинем, ғанаҷинчаи фасонака. Чанд пул гуфтӣ яка ҷамшед? Чанд пул гуфтира? 9,000 мега муомила дорад. Бозор чӣ пирсӣ? 8,600, 8,400 кардан надода. Мола ки базеба буда. Ҳақиқат моли базеба буда. Подписчикони азиз, мола моли базеба кай 8,400 дада, 8,600 надода. Подписчикони азиз, ба хотири молакое ки мо навор мекунем, баъри шумо як таи лайка дариқ надоре. Дастгиритона фаромӯш накунед. Дастгири шумо пешравӣ кори меравад. Бародари наворҳои шуморам баҳри шумо баҳри подписчикони. Подписчикони азиз, як муомила карданд. 10 муша мегзарад. Сафеда. 10,000 бите гуфтааст. Харидор 10,050 сом пурсидааст, ки мол ҳақиқат моли базар аст. Сойкаи нағзора молак шуд. Соҳиби мол 10,000 бите гуфтааст. Ғанаҷинака 13,000 мега, мега 11,300 сомдан надода. Молаки стандарт молаки наст. Подписчикони азиз, бо як сар ғанаҷинаки хароб барои мол кардан, барои сари замин беҳтарин. Чанд пол? 10,000 сомон муомила дорад. Бозор чӣ пирсӣ? 9,000 кардан надода. Ки стойкаи мола тамошо кунед. Иншоалло ки беҳтарин мола. Фақат минусиш харобтаре ки моли базер ба сар даҳани фасон дорад барои мол кардан. Хушу тамошо кунед. Моли стойкаи нағз дошад, моли базебака буда.
подписчикони азиз, анами ба қачарам 10,900 сум кам 11,000 сум савдо шуд. Анами яке оз шумо там шуд, қачар назда. Подписчикони азиз, анами ба қачар гаж 9,500 савдо шуд. Ма бубинам нарх навора, нарх навори мол бо хабар шуд. Тестай бу. Бо баъд ин нарх қад боло рафо. Бародарони азиз, анаи моло ки мебинед дар навори мо, ин 13,000 сум уне бародар харидорӣ кард. Молчаки баъзе бар стойкаи нағзора қача фасона кишид. 13,000 сум. Худаш моли фарбияк буд аст, моли базебам ҳаст. 13,000 сум савдо шуд. Подписчикони азиз, як сар ба қашвери барои боқидан. ҳаста ки молам кам мешам, мол дандони калонам пахштагӣ набуд аст. Моли базеб чанд пул гуфтӣ? 18,000 сомони муомила дора. Бозор чи пурсидира? 16,000 да надода. Ам рақамои телефон там бигӯ, як ягон бародар харидорӣ мекунад. 903 21 бо 21 сета 21 903 сета 21 ба ҳамин рақамо занг мизанӣ харидем. Мол барои боқиданам хуб, барои мол карданам меша моли базеб аст. подписчикони азиз, дисар ба қачаи фасона ки хушру 14,000 сомони мега 28,000 26,000 да мега надодам. ҳарчу модакои нағз бисар сорчон сорт хуб не ба қарози дароз абровадам кашам. чанд кило бромад? 484 кило бромад живой вес. подписчикони азиз, анами 50 сомони кило баркаш савдо шуд. 484 кило бромад 50 сомони кило баркаш. ана гнаҷинчаи базеба засуна соҳибиш нест ки пурсам ки чанд савдо шуд. беҳад гнаҷина хишру базеба мол ина бақай базеб даст бақай хишру 21,000 пурсидайса надодайса 21 кардан мега надодам. ин бачаҳорам гуфтаистанд ки омадан соҳибиш набудай 21,000 сомон кардан надоданаш. моли нағзи дай мекард. моли хушру сойкаи нағзам дора, гардани хубам доштааст. 4 кунҷа мола ҳафошам хушру. подписчикони азиз, бо як сар ба қачага барои мол кардан, мол стойкаи нағз дора, гардани хушру да алафхир мол барои ем дамбандӣ меша, барои сари заминам бари зур меша, палак малак да бари молаки нағз. чанд пул гуфти ака? 13,500 сомон мега муомила дора. бозор чи пурсид? 12,200 сомон надода. мол ҳақиқат молаки базеба бародарон азиз. мола хушру тамошо кунед, тафошам чоркунҷак мол. рақамо телефон там мегӯ яка? 909 110 797. бародарон аст касоне ки даки маҳқул шуд мол харидорӣ канед, ба ҳамин рақамо занг бизанед, ба соҳиби мол муомила кунед. молак моли нағз аст. иншоалло касе харидорӣ кунад, ин мол залал намекунад. ин бародар 17,000 сомон мега 15,300 сомон надода. моли бародарам моли нағз аст. пешотанаи хуб доштааст барои боқидан вақти хуби шайда. дандони калон пафта боша, дандон бироварда, дута дандони калонам доштай. вақти эмда бастана бародар, гардани зури зур дорад. 15,300 сомон кардайса надодайстааш. подписчикони азиз, ана мол 11,700 сомони савдо шуд. қача алафхир молад барои мол кардан тарбия мегирад. молаки нағз дай тарбия мегирад. подписчикони азиз, тамошо кунед, 16,500 сомон мега бародар, 15,400 сомон надодаш. молаки гардадори фарбияки хушруда камтарга бихӯрад, иншоалло ки тоғрӣ мешавад барои киштанам. моли фарбия хушруда гардани хушру доштааст. подписчикони азиз, ин молам барои боқиданай 17,000 мега 16,300 надодайса. моли нағз барои боқидан, моли расидагия барои боқидан зур попари хубам дорад. подписчикони азиз, гнаҷини 18,000 сомон савдо шуд. тамошо кунед, 18,000 сомони савдо шуда. гусалашам гнаҷинча аст. бародарони азиз, тамошо кунед, 18,000 сомони барои ширхӣ харидаи ватан. гусалачаш моддар аст. синаш чучупари хубам доштааст. якимзо аё? якимзо
подписчикони азини бухара 22000 мега ака 17000 сомон пресидаиса мега ҷои пул гириш 18000 сомон нерам барои боқидан вале нимпа зайда бародарон азиз камтар мехира як ду моҳ се мега бухара нағзи меша моли дароз буда қадш баланд ҳам нест ки моли дароз будааст моли хуб анаи моли шведи фасон даст подписчикони азиз гиромиқадр анаи мола 24000 сомон мега 20000 сомон пресидаисанаш надодай судааш моли зур баъдас моли хушро моли базин 17000 сомон муомила дорад бародарон азиз 16000 кардаистан 16250 ҳам кардан сар қати мега 17200 сиза надодан ки ҳақиқат гусалаи сортавои базин ишам ана хеле парода ки мо навор кардем ҳамиша ҳами хели парода моли наза бародар мега ки масал 16050 каси болотар муомила дора моли хушруб дем рақамои телефон там гӯя бора 5 07 02 ба ҳамин рақамҳои гуфтем гузаштем касе ки хардорӣ кардани бошад ба ҳамин рақамҳо занг бизанад мол бародарони азиз агар дар бозор савдо нашад дар ҳамин ноҳияи ҷалолиддин балхи қарор дорад бародар дар ҳамин ҷай метавонад ки занг бизанед харидоре ки бародарон ки дар ҳамин территорияи колхозобод зиндагӣ мекунанд метавонад ки занг бизананд ба ҳамин рақамҳо ҳисоби мол бипурсанд харидорӣ кунанд молиш ҳақиқат моли гусалаи фасони зоддор аст ин солш ягон сол наштаст як солави як моҳашидаи нав мегӯяд хушу тамошо ки хеле гусала оли қад мекашад бузбалағам меша моли хуби даст сол бародарони азизу гиромӣ дар ҳамин ҷо мо бо шумо худофизӣ мекунем дар ҳаққи ҳамаи бародарони ғарибу мусофир дуо мекунем якҷоя ки парвардигор баракати зиндагӣ ҳаёту ризқи рӯзишона зиёда гардона аз ҷамеъи балофатҳои арзиву самоӣ дар ҳифзу ҳимояи худаш нигаҳбон бошад парвардигор ҳамаи бародарон касоне ки дар ғарибӣ ба умеди як буридан рафтан парвардигор бароишон сарбаландишон насиб кунад бародарон ки дар ҳамин тоҷикистони азизи худмон кор фаъолият доранд худованд инёра мушкили коршон осон кунад барори кор мумтиҳан мамонад худованд як буридан нони ҳалола насиби рӯзи мо гардонад то наморҳои оянда худоҳофиз подписчикони азиз боз як борига хоҳиш карда мешавад тамоми шумо ки дастгиритона фаромӯш накунед подписатсия кунед иншоалло ки наворҳои хуб ҷолиб ай пеш мешавад иншоалло морам ҳаракат мекунем баҳри шумо наворҳои хуб кунем ина бародаро бачакҳои варашилобод даст бардоштаистанд гап нест ба хотири бачаҳои варашилобод бизанед лайкотона подписатсия кунед бародарони азизи ғариб то наворҳои оянда худо